Дуруд ба шумо, бинандагони азиз, мухлисони барномаи мустақими «Иртибот». Албатта, дар мавриди рӯйдодҳои варзишии кишвар, баргузории мусобиқаҳои мамлакат, албатта ки чун мо ҳамеша ҳарф мезанем ва боз дар барномаи имрӯзаи «Иртибот», албатта, боз дар мавриди яке аз намудҳои варзиши хеле маъмул ва рушдёфтаи кишвар, футбол, ба шумо ҳарф хоҳем зад. Ва чун мавсим ҳам оғоз шуд, як таваққуфе буд ва баъди ин ҳам боз дубора ба идомаи бозиҳои чемпионати мамлакат ки таваҷҷӯҳ кардем, ин ҳам барои беҳбудии кор аст, барои боз ҳам як масъулияти ҷиддии худи бошгоҳҳои футбол ва ҳамчунин лигаи футболи кишвар. Албатта, дар ин замина бештару зиёдтар масъулият ва муваззаф буданд, ки дар раванди кори ҳамешагии мусобиқоти имсолаи мамлакат ҳамчун ниҳоди идоракунандаи соҳа боз ҳам масъулияти худро дучанд кунанд ва дар ин замина бештар барои баргузории чемпионати мамлакат, ки дар сатҳу сифати баланд доир гардад, тамоми чораҳоро дар амал пиёда созанд. Мавзӯи имрӯзаи мо, албатта, футбол аст, чун гуфтем, ки дар мавсими имсолаи футболи кишвар 10 дастаи лигаи олии мамлакат ҳунарнамоӣ мекунанд ва алон имконияти муаррифии меҳмонони арҷманд ҳам фаро расидааст. Ноиби президенти Федератсияи футболи Ҷумҳурии Тоҷикистон Алишер Урунов меҳмони барномаи моанд ва ҳамчунин директори генералии лигаи футболи Ҷумҳурии Тоҷикистон Саид Валӣ Шоқурбонов ва ҳамчунин ноиби сардори раёсати техникии Федератсияи футболи Ҷумҳурии Тоҷикистон Рустам Абдуллоев ҳам имрӯз меҳмони барномаи моанд. Хуш омадед ба студияи марказии телевизиони «Варзиш». Ибтидо мехостем аз муваффақиятҳо суҳбатро шурӯъ кунем, аз оғози мавсим ва дар маҷмӯъ чӣ кор сомон ёфт ва чӣ гуна тадбирҳо ва лоиҳаҳо дар амал ҷорӣ гардиданд ва чемпионати мамлакат ҳам бисёр бо шаҳомат ва шукӯҳ оғоз гардид. Худ сараввал боз аз нав оғоз гардидани мусобиқаҳои дохилӣ оид ба футбол дар Тоҷикистон худ дастоварди бузург аст, чунки зеро ба ҳамаи мо маълум аст, ки дар тамоми дунё, мутаассифона, аз ҳисоби ҳамин вабои асри 21 гӯем мешавад, дар қариб ки тамоми давлатҳои дунё мусобиқаҳои варзишӣ боз шуда буданд. Ва хушбахтона, баъд аз на он қадар танаффузи тӯлонӣ, баъд аз ба эътидол омадани вазъи эпидемиологӣ, ба мо муяссар гардид, ки аз нав мусобиқаҳои дохилии худро оғоз намоем. Ва мо бовари комил дорем, умед аз он дорем, ки баъд аз боз ҳам мӯътадил гардидани вазъият, умуман мо вақтҳои наздик имкон пайдо мекунем, ки доираи мусобиқаҳо зиёдтар шаванд, аз он ҷумла бозиҳои байналмилалӣ. Ва умуман тамоми кӯшиш ба харҷ дода истоданд муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футбол, роҳбарияти олии мамлакат, бевосита Пешвои муаззами миллат, ки мо дар вақтҳои наздик умуман ба тамоми чорабиниҳо шурӯъ кунем. Аз он ҷумла аз эҳтимол дур нест, ки дар ояндаи наздик бозиҳои чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои ҳам лигаи олӣ, ҳам лигаи якум аллакай бо иштироки мухлисон мегузарад. Лекин ин фақат дар он сурате, ки агар мо имрӯз, ҳар яки мо, ҳар як масъул, ҳар як мухлис, ҳар як варзишгар, ҳар як футболбоз, мураббӣ ба он қоидаҳое, ки барои ҳифзи саломатии мардум, барои ҳифзи саломатии мо зарур аст, риоя кунем, яъне риояи фосилаи иҷтимоӣ, риояи қоидаҳои гигиенӣ ва умуман ба тамоми талаботҳое, ки имрӯз ҳаст, мо бояд риоя намоем. Дар он сурат мо вақтҳои наздик имкон пайдо мекунем, ки мухлисҳои азизи мо ба варзишгоҳҳо баргарданд. Оиди дигар тағйиротҳо, он навовариҳое, ки дар соли 2020 ба вуқӯъ пайваст, ман дар он навигариҳое, ки хеле шумораи онҳо хеле хушбахтона зиёданд, ман фикр мекунам, мана бо масъули худи ҳамин баргузории ин мусобиқот Саидвалӣ Шоқурбонов бо маълумоти бештар доранд. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Албатта, чун идомаи чемпионати имсолаи мамлакат боз ҳам рӯҳияи мухлисонро ва дар маҷмӯъ роҳбарияти бошгоҳҳои футболи кишварро ҳам ҷиҳати натиҷаҳои беҳтар ва дар сатҳу сифати баланд доир кардани чемпионати имсола боз ҳам қавитар кард. Ва дар ин раванд чӣ гуна барномаҳоро амалӣ кардем ва айни ҳол низоми кор дар кадом сатҳ ҳаст? Ташаккури зиёд. Лигаи футболи Тоҷикистон фаъолияти худро дар соли 2020 дар партави сиёсати хирадмандона ва варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва қарорҳои Кумитаи иҷрои Федератсияи футболи Тоҷикистон амалӣ намуд. Дар давраи ҳисоботӣ, дар 6 моҳи сипарӣ гардида, Лигаи футболи Тоҷикистон он дастуру супоришҳое, ки аз ҷониби муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ироа гардида буданд ва ҷиҳати иҷрои қарорҳои Кумитаи иҷрои Федератсияи футболи Тоҷикистон, корҳои назаррасеро ба сомон расонид. Аз ҷумла мусобиқаҳои дохилӣ, сар карда аз мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон, мусобиқа барои дарёфти ҷоми Лигаи футболи Тоҷикистон ро баргузор намуд, инчунин бозии Суперҷоми Тоҷикистон. Ва мувофиқи қарори Кумитаи иҷрои Федератсияи футболи Тоҷикистон, шурӯъ аз санаи 5 апрели соли ҷорӣ бозиҳои Лигаи футболи Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи олӣ бо шумораи 10 даста оғоз гардид аз санаи 5 апрел. Ҳамзамон бозиҳои Лигаи футболи Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи якум аз санаи 25 июн оғоз гардид, айни ҳол идома доранд. Ҳамзамон Лигаи футболи Тоҷикистон тасмим гирифтааст, ки шурӯъ аз 7 июли соли равон бозиҳои мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти ҷоми Тоҷикистонро оғоз намояд. Дар самти курсу семинарҳои омӯзишӣ бошад, мувофиқи нақшаи тақвимии Лигаи футболи Тоҷикистон, дар оғози сол Лигаи футболи Тоҷикистон зери дастгирии бевоситаи муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон як семинари омӯзишӣ бо ҷалби мутахассисони мутахассиси хориҷӣ, яке аз ширкатҳои бонуфузи ҷаҳон, Genius Sport, даъват гардид ва барои масъулини Федератсияи футбол, Лигаи футболи Тоҷикистон, ҳамзамон комиссарон, доварон, нозирон, масъулони менеҷерони дастаҳои Лигаи олӣ ҷиҳати татбиқи барномаи FIFA Connect, як барномаи махсуси рақамӣ аст, доир намудем, ки теъдоди зиёди иштирокчиёнро фаро гирифта буд. Зиёда аз 100 нафар дар семинари омӯзишӣ фаро гирифта буд ҷиҳати татбиқи барномаи FIFA Connect. Ҳамзамон дар радифи дигар корҳо, имсол чун солҳои қаблӣ кӯмаку дастгириҳои зиёди чӣ молиявӣ ва моддӣ аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон зери дастгирии бевоситаи муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон амалӣ гардид. Сар карда аз муоинаи тиббии пурраи мутамарказонидашудаи тиббӣ ҳамаи дастаҳои Лигаи олӣ, ҳайатҳои асосӣ, ҷавонон, Лигаи якум аз муоинаи тиббии пурраи мутамарказонидашуда гузаронида шуданд, ки ин ташаббус, фикр мекунам, ки ташаббуси беназир аст, чунки соли аввал аст, ки мутамарказ аз ҷониби муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ташаббус пиёда гардид ва дастаҳо ройгон дар шаҳри Душанбе аз муоинаи тиббӣ мутамарказонидашуда гузаштанд. Зиёда аз 900 нафар аз муоинаи тиббӣ гузаронида шуданд. Ман фикр мекунам, ки умуман барои инсоният, барои варзишгар саломатӣ пеш аз ҳама дар мади аввал аст, мади аввал аст. Ва ин кори наҷиб аз ҷониби муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон пиёда гардид. Дар баробари муоинаи тиббӣ, ҳамзамон аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон ба 10 дастаи Лигаи олӣ сару либоси пурраи варзишӣ яке аз ширкатҳои бонуфузи ҷаҳонӣ, бренди Ҷома, таъмин гардиданд. Дар радифи ин дастаҳои Лигаи якумам бо сару либоси варзишӣ таъмин гардиданд, ҳамчунин бо туби бренди Молтен низ таъмин гардиданд. Дар баробари ин, аз ҷониби бо дастгирии бевоситаи муҳтарам роҳбарият, харҷи пардохти ҳаққи хизмати доварон, комиссарон бозиҳои Лигаи футболи Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи якум аз ҳисоби Федератсияи футболи Тоҷикистон пардохт мегардад. Инчунин бозиҳои Лигаи футболи Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи якум низ ва ҳаққи хизмати доварон, нозирон аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон пардохт мегардад. Инчунин харҷи рӯзмарраи ҳайати хизматрасон аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон пардохт мегардад. Фикр мекунам, ки дар ин шабу рӯзҳо барои дастаҳо як кӯмаки зиёди молиявӣ расонида шуд. Ташаккури зиёд. Воқеан ҳамин самтҳо, ин омилҳое, ки барои пешравии футболи кишвар як заминаи дигар мекушоянд, ба вуҷуд меоранд, албатта аз ҷониби роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон, чун дар татбиқи ин корҳо аллакай ҳамон масъалаҳои саривақтӣ амалӣ шуданд ва ин аст, ки имсол мо боз ҳам ҳайати бештари дастаҳои Лигаи Олиро мебинем. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки дар ин самт албатта боз ҳам як ғамхорӣ ва дилсӯзӣ бештар аст. Ва чун ба кори доварон, ба кори нозирон ҳам агар боз таваҷҷӯҳ кунем, имрӯз ҳам замони муосир тақозои замон аст, ки мо албатта ҳар як рӯз, ҳар як соат, ҳар як лаҳза дар пайи ҷустуҷӯ ва омӯзиш бошем, чунки раванди кори имрӯза ва футбол ҳам тақозо мекунад, ки бояд ин шоха, ин замина ҳам бештару зиёдтар бошад. Кор чӣ гуна аст дар ин самт, Рустам? Ну, в данном направлении у нас проводится огромный объем работы по проведению семинаров и курсов для как инспекторов, так и судей. Значит, судьи, которые у нас входят в элиту АФК, то есть это судьи ФИФА, они у нас проходят еженедельно удаленные занятия на платформе АФК, где с ними занимаются лучшие инструктора АФК. Также проводятся курсы у нас внутри, в стране, поэтому я думаю, что работаем по мере своих возможностей на улучшение футбола в стране. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Дӯстони азиз, 221 90 13 телефони студияи марказӣ. Метавонед, ки дар ҷараёни суҳбати мо ҳам боз фикри худу андешаҳои худро роҷеъ ба кори имрӯзаи доварон, нозирон, боз ҳам рафти баргузории чемпионати имсолаи мамлакат ва боз ҳам дигар омилҳое, ки барои пешрафти футболи кишвар мавҷуданд, суол матраҳ кунед ва бо меҳмонони мо дар робита бошед. Як нафар, як нафар, бале, пешсаф шуданд, мехоҳанд дар робита бошанд, имконияташ медиҳем. Бале, ва алайкум ассалом. Мо аз шаҳри Кӯлоб занг задем, як мухлиси футбол. Ному насаб? Ному насаби мо Сатторов Далер. Ташаккур, ки занг задед, марҳамат. Мо як пешниҳод дорем ба ҳамин намояндагони Федератсияи футбол. То ҷое ки мо медонем, ҳар сол аз ҳамин ҷониби ФИФА тӯли 5 сол ҳамин барои рушди футбол як маблағи муайян ҷудо мешавад барои ҳамин Федератсияи футбол ва доир ба ҳамин пешрафти Лигаи футболи Тоҷикистон. Лекин ҳамо аз ҷониби федератсия ҳамн сари либосат маблағи судяҳоро метаҳанд. Ҳамира хуб мешид, ки ҳамн маблағ худи ҳамн ба дастаҳо тақсим бошанд, ҳамн хуб мешавад. Ҳамн дастаҳо дар байни мавсим бисёр ба камбудиҳо дучор мешаванд, норасоии маблағҳо дучор мешаванд. Аз ҳамун сари либоси ки метен, ҳамаш як бренд аста, ҳамун 10 команда фақат дар як фирма либосора. Ҳамин дар ягон давлат ҳамин хел нест. Ҳамин хуб мешид, мисол, дастаҳо хичон ҳамн ба завқи хичон бихаранд ҳамн либосора аз ҳисоби ҳамн маблағ. Масалан, Адидас якаш дошта бошад, Найк дошта бошад, Пума, хай хеле камтар ҳамун ҳамаи дастаҳоро аҳамият медиҳад, як намуд форма доранд, як намуд бренд. Фаҳмо, ташаккури зиёд, саломат бошед. Дар раванди ин суоли шумо албатта боз ҳам меҳмонони мо омода ҳастанд, ки посух гӯянд. Марҳамат. Ташаккури зиёд барои саволтон. Дар навбати аввал, ҳамасола он маблағе, ки аз тарафи Федератсияи байналмилалии футбол ҷудо карда мешавад, он ҳамаи маблағҳо талаботи худаша дорад. Ин маънии он надорад, ки Федератсияи футбол ба хости худ ба кадом самте ки бошад ё ки ба чӣ самте ки бошад хароҷот кунад. Ӯ талаботи худаша дорад ва Федератсияи футбол, ӯ чӣ хеле ки мухлиси муҳтарам гуфтанд, он маблағҳое, ки ҷудо мешуд барои пешрафти умуман Лигаи футболи Тоҷикистон, амалишавии ин барнома, агар дар хотири мухлисони муҳтарам бошад, дар солҳои 17, 18 ва қисман 19-ум буд. Шурӯъ аз соли 19 ва имсол аллакай он маблағҳое ки ворид мешавад, аллакай худи федератсияи футбол вобаста аз он самтҳое ки бисёртар ба ҳамон дастгирӣ ниёзманданд, ниёзи бештар доранд, ҳамонро пайгирӣ мекунад, умуман роҳандозӣ мекунад ба сарфаи ҳамон маблағро. Лекин бори дигар таъкид карданиам, ки ӯ маблағ вақте ки ворид шуд, Федератсияи байналмилалии футбол як талаботҳои худаша дорад. Ин аз якум. Аз дуюм, барои риоя як стандартҳои муайян, яъне таъмин кардани дастаҳо бо сари либоси муайян, федератсияи футбол, роҳбарияти федератсияи футбол ҳамин иқдомро пеш гирифтаанд, ки барои ҳамун дастаҳо бо ҳамун чизое ки зарур аст, бо як нав ҳама таъмин буданаш ва бори дигар таъкид кардан, барои риояи стандартҳои муайян аз ширкати Ҷома харидорӣ карда, ба дастаҳо ройгон дастрас карда шавад. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Албатта, ман фикр мекунам, ки посухи дақиқ буд ба суоли худ, пурра ҷавоб гирифтан. Марҳабо. Тақвияти гуфтаҳои Алишер Урунов ҳаминро қайд карданӣ ҳастам, ки шурӯъ, чӣ хеле ки қайд кардам, шурӯъ аз соли 2017, 18 ва қисман соли 2019 дар татбиқи ҳамун барномаҳо ва маблағҳои ҷудогардида аз ҷониби Федератсияи байналмилалии футбол, Федератсияи футболи Тоҷикистон як қатор варзишгоҳҳои шаҳру ноҳияҳои ҷумҳуриро, умуман гӯем ки утоқҳои либос ивазкунӣ, утоқҳои ҷои дасту рӯй шӯӣ ва дигар умуман ҷоҳое ки ба таъмир ниёз доштанд, таъмири пурра гардид. Ва барои мисол метавон гуфт варзишгоҳи ноҳияи Рӯдакӣ, варзишгоҳи Ҷалолиддини Балхӣ, варзишгоҳи ноҳияи шаҳри Бохтар таъмир гардиданд ва як қатор варзишгоҳҳои дигар бо таҷҳизотҳои мебел, таҷҳизотҳо таҷҳизонида шуданд. Ҳамзамон ба як қатор варзишгоҳҳои дастаҳои лигаҳои олӣ ва якум дарвозаҳои футбол, дарвозаҳои футболи ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ амалӣ гардид, ки ин аз Ҷумҳурии Олмон албатта фармоиш шуда буд ва дастрас ройгон ба дастаҳо, ба варзишгоҳҳои дастаҳои лигаҳои олӣ ва якум амалӣ гардид. Ташаккури зиёд. Як нафар ҳам аллакай суолҳо бештар шуданд. Марҳабо. Манзарати зиёд. Бисёр дар робита ҳастанд мухлисон. Маблағҳое ки ворид мешавад аз ҷониби ФИФА, он маблағҳо фақат барои дастаҳои лигаи олӣ ва якум нест. Фаъолияти федератсияи футбол чандин самти корро дар бар мегирад: дастаҳои мунтахаб, дастаҳои занона, футзал, наврасон, яъне самти кор хеле зиёд аст ва ин маблағҳо вобаста аз талабот ва ниёз дастаҷамъона бо ҳамо риояи тамоми Саломат бошед, ташаккури зиёд. Мо имконият медиҳем бештар, ки мухлисон дар робита бошанд. Бисёр ҳам хати алоқаро банд карданд. Алло, алло. Салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Меҳмонои шуморо хушомадед мегӯям. Ба ҳамин намояндаи федератсия, ба ҳамин Алишер Урунов савол дорем. Марҳамат, худро муаррифӣ мекардед, беҳтар мешуд. Худро муаррифӣ мекардед, бародари азиз, аз куҷо занг мезанед? Сафаров, аз шаҳри Душанбе. Саломат бошед, марҳамат. Аз шаҳри Душанбе Оятулло Сафаров. Саломат бошед, Оятулло, марҳамат. Ҳамин дар бораи ҳамин чӣ гуфтанем, ҳамин федератсия мо чандин бор ҳамун муроҷиат кардем, занг задем. Ҳамин Тоҷикистон 90% тоҷик зиндагӣ мекунад, барои чӣ ахборотҳо забони русӣ қад чоп мешаванд? Баъд ҳамин мо чандин бор муроҷиат кардем, ҳамин Фаридун Солиев будай, ахборотҳоро менавиштай, ҳамин дағал суҳбат мекунад, намехоҳем, нахонем, надроем. Раҳмат ба ҳамин Нуралӣ Хоркашев, ки ҳамин дар сайти Фейсбук ҳамин ахборотҳо забони тоҷикӣ қад чоп мешавад. Ва хоҳиш дига ҳамин, ки ҳамин лигаи якум ҳамин дастгирӣ меёб, бисёр бозиҳош ҷолиб, рақобат, ҳама дастаҳо қариб ки баробаранд. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Ба тақвият ба ҳунари худи рӯзноманигорон, чун баён кардам, ба сомонае ки айни замон бештар ба забони давлатию модарӣ неу ба забони русӣ Фаъолиятро идома медиҳанд ва дар мавриди албатта боз ҳам мавзӯи дигаре ки чун баён кардан ин дастаҳои лигаи якум бозиашон ҷолибтар аст. Ташаккур барои саволашон. Ягона ҳаминро қайд карданиам ки дарҳои мо ҳама вақт кушода аст. Инам шахсан ман омодаам ки бо ин мухлиси муҳтарам кадом рӯзе ки ба он кас мувофиқ бошад вохӯрӣ доир намоем ва бо он саволҳое ки оиди хусусан ҳамун сомонаи Федератсияи футболи Тоҷикистон, Лигаи футболи Тоҷикистон умуман чӣ пешниҳодҳо бошад, омодаем ки пешниҳоди он касро гӯш кунем, муҳокима кунем, ягон дига пешниҳодо бошад гӯш мекунем. Ва умуман ман фикр мекунам ки ягон корманди Федератсияи футбол умуман бо дар ҳамгоми суҳбат бо мухлисон ё дӯстдорони футбол ман бовари комил дорам ки дига ба дағали роҳ намедиҳанд. Хусусан нисбати Нуралӣ Хоркашов бошад, беҳтарин аст дуруст қайд кардан он маводе ки чоп мешавад. Ин Нуралӣ Хоркашов ҳам корманди Федератсияи футбол мебошад, яъне яке аз самтҳои муҳиме ки ба Федератсияи футбол дахл дорад, Нуралӣ Хоркашов бо забони давлатӣ, бо забони тоҷикӣ мебаранд ва умуман дархост ва эроди ин мухлис қабул аст. Мо ҳатман оянда ба назар мегирем ки маълумоти бештар низ бо забони давлатӣ ба сами мухлисон ҳам дар сомонаҳои расмӣ ва ҳам дар сомонаҳои иҷтимоӣ албатта. Лекин марҳамат, мо интизорем, биёен ҳамсӯҳбат мешавем. Саломат бошед, саломат бошед. Мухлисон хеле зиёданд. 221 90 13 телефони студияи марказӣ ва боз ҳам метавонед ки тавассути SMS паёмакҳои худ бо шумораи вайберии банда 880 00 07 03. Ташаккури зиёд. Албатта боз ҳам бошанд нафарони дигар пайваст шаванд, дар робита бошанд, бо беҳтар аст. Инҷо муошират, гуфтугӯ бо бинандагон, бо худи мухлисон бисёр фикр мекунам ки барномаро ҳам боз ҷолибтар месозад. Як нафари дигар дар робита ҳастанд. Алло, алло. Агар имконияти пайваст шудан набошад, ман аз нафари масъул Холмурозода бобо хоҳиш мекунам ки зудтар ба бародарони дигар ҳам имконият диҳанд. Алло. Алло, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ман Ёрбек Холмирзоев ҳастам, аз шаҳри Панҷакент, деҳаи Озодагон занг мезанам. Сараввал меҳмонони шуморо хушомадед мегӯям ва як савол доштам ба Алишер Урунов. Марҳабо. Чуноне ки мо медонем, мухлисони футболи дастаи Зарафшон, имрӯз дастаи Зарафшон вазъи молиявии даста хеле чуст аст ва мо чандин маротиба ба ҳукумати ноҳиямон муроҷиат кардем, аммо ҳукумати ноҳия дастаи моро ягон дастгирӣ намекунанд. Чӣ мебуд оиди ҳамин саволи мо ҷавоби муҳимеро мегуфтам. Ташаккур. Дар бораи ширкат наварзидани дастаи Зарафшон дар мусобиқоти Лига якум. Сабаби ширкат наварзидани дастаи Зарафшон дар мусобиқаи Лига якум аз рӯи низомномаи баргузории мусобиқа дастое ки зинаи охирро ишғол мекунад, он ҳуқуқи иштирокро дар мусобиқа миёни дастаи Лигаи якум аллакай гум мекунад ва аз рӯи низомнома ва талабот имсол дастаи Зарафшон бояд дар мусобиқа миёни дастаи Лигаи дуюм бояд баромад кунад. Дар сурати пайдо кардани рохат ва иҷро кардани он талаботҳое ки имрӯз марбут ба иштироки дастаҳои Лигаи якум ва Лигаи олӣ аст, иҷро карда тавонанд ва албатта мо ин масъаларо пайгирӣ мекунем. Дар сурати ба даст овардани ҳамон рохат ҳамаҷониба дастгириам мекунем. Марҳабо, нури дида соли. Ташаккури зиёд. Ҳама қоидаву талаботи худро дорад. Саломат бошед. Риояи принсипҳои варзишӣ дар навбати аввал аст. Саломат бошед. Суҳроб Одинаев, як нафар мухлиси ашадии футбол навиштааст дар ҳамун вайбери банда. Бисёр ман мехостам ки Рустам Абдуллоев андешаи худро ҳам дар бораи бозии даври ҳафтум, яъне дастаҳои Хуҷанду Истиқлол баён созанд. Ана ҳамин лаҳза ҳам ман аллакай аз оғози барнома ҳам чун гуфтем ки дар ин бора бисёр сару садоҳо бештаранд ва бештару зиёдтар аллакай мухлисони Хуҷанд пазмони оғози ҳамин барнома буданд. Ташаккури зиёд, чун гуфтем ки баъди як лаҳзаем бармегардем ба студияи марказӣ. Инҷо ҳам Рустам омодаанд ки ба суоли Суҳроб Одинаев аз шаҳри Душанбе Посух гӯянд ва ман аз коргардон хоҳиш мекунам, ки ибтидо таваҷҷӯҳ кунам ба ҳамон лаҳза, ба ҳамон фурсате, ки андаке баҳсбарангез буд ва баъдан Рустам дар ҳошияи ана ҳамон наворҳо ва дар ба суоли бародар Суҳроб Одинаев посух хоҳанд гуфт. Рустам, ана ҳамин лаҳзаро дар назар дорам. Эпизод с 11-метровым ударом, если можно будет его показать еще раз. Обратите внимание, игрок номер 10, бьющий по воротам, попадает в игрока, защитника Истиклола, вот, по-моему, Ларин. Вот очень хорошая картинка сейчас будет. Обратите внимание, куда попадает мяч. Если можно было бы ее остановить, вообще было бы замечательно. Здесь, ну, мы это обсуждали на программе 90 минут. Вот, сейчас еще один момент. Обсуждали этот эпизод. Я еще раз повторюсь, здесь по правилам игры в футбол, если сейчас обратили внимание, мяч вообще попал ему в плечо. Правилам игры, по которым сейчас судят судьи, правила 19-20 года, изменения 20-21 года еще пока не приняты нашей федерации, но я надеюсь, со второго круга они возымеют свою силу. Вот, если покажете, вот правила 19-20 года, я вам сейчас сделаю выдержку по этому поводу, то, что касается игры рукой. Значит, сейчас, секундочку. Албатта, дӯстони азиз, имрӯз ҳам талаби замон аст, ҳар як фурсат, ҳар як лаҳзае, ки боз ҳам қоидаҳо дигар мешаванд, мухлисон бояд инро хуб донанд, беҳтар донанд, ки ҳам аз рӯи низом, қоидаҳои Федератсияи футболи байналмилалӣ. Ну, с вашего разрешения я зачитаю для наших телезрителей, что является по правилам игры в футбол игра рукой в мяч. Игра рукой в мяч является нарушением, если игрок умышленно касается мяча рукой, включая движение рукой к мячу. Это первый из пунктов. В данном случае мы видим, что никакого движения руки к мячу игрок не совершает. Получает владение, контроль над мячом после того, как мяч коснулся его руки и затем забивает гол в ворота, и возникает возможность забить гол. Здесь играет защитник. То есть этот вариант совершенно отпадает. Забивает в гол ворота соперника, опять же отпадает, потому что это играет защитник. Дальше. Обычно является нарушением, если игрок обычно, то есть здесь мы рассматриваем вариант, когда касается мяча рукой. Именно он касается мяча. Не мяч касается руки, как здесь мы видим на повторе, что во время удара соперника по мячу мяч попадает в руку игроку. Он не играет мяч. Значит, получается, касается мяча рукой, когда рука делает его тело неестественно больше. То есть здесь мы можем сказать увеличение объема тела за счет движения руки в сторону, выдвижение руки вперед. Это называется увеличение объема тела руки. Увеличение объема тела за счет использования руки. Значит, рука находится выше уровня его плеч. Мы видим, что рука у него фактически прижата. Он уворачивается в этот момент от удара. Поэтому здесь однозначная рекомендация всем арбитрам ФИФА продолжить игру. Учитывая расстояние до игрока, учитывая силу удара, у игрока просто не было возможности увернуться. Это, во-первых. Во-вторых, если мы будем покадрово, пошагово рассматривать, мы найдем хороший эпизод, мы рассматривали это несколько раз, где мяч касается не прямо руки, а мяч касается больше предплечья, то есть, получается, попадает в плечо игроку. Это то, что касается 11-метрового удара. Вот обратите внимание, куда попадает мяч. Была возможность у игрока увернуться? Я думаю, нет. Я думаю, ни один из людей, которые играют в футбол, не смогли бы увернуться здесь. Все видите своими глазами. То есть то, что касается 11-метрового удара, здесь однозначно его не было. Султон, омоданд ин лаҳза, ки боз ҳамон лаҳзаи фурсати баҳсбарангези дуюмро ҳам манзури мо кунам, баъди ин ҳолате, ки Эҳсони Панҷшанбе ҳуҷумро идома медиҳад ва баъдан ҳамон ҳаракати дигар, ки ба корти сурх чӣ гуна муҷозот мешавад варзишгари дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд Манучер. Да. Ана ҳамин ҳолатро дӯстон таваҷҷӯҳ кунед. Эҳсони Панҷшанбе чун як партоб ба Рустам Соиров анҷом медад. Ну, я до этого тоже говорил в программе 90 минут по телефону, разбирал этот момент тоже очень серьезно. Здесь обратите внимание, что игрок, совершавший подкат, то есть номер 5, игрок Худжанда, он совершает его сзади Рустама Соирова, который его не видит. Скорость, с которой, вы посмотрите, как шорты задрали, скорость, с которой он совершал это движение, я не думаю, что здесь было намерение сыграть именно в мяч. Я не хочу никого обвинять, это мысли игрока. Но повезло парню, который интуитивно подпрыгнул в воздух, потому что иначе бы он бы получил очень серьезную травму. Если будет замедленный повтор, мы увидим, где идет касание и мяча, и ноги игрока. Это я могу продолжить, если это интересно. Его действия попадают под нарушение, как серьезное нарушение правил игры. То есть здесь любой игрок, бросающийся на соперника в борьбе за мяч спереди, сбоку или сзади, с использованием одной или обеих ног, с применением чрезмерной силы, здесь чрезмерная сила не учитывается по одной простой причине, что игрок в этот момент подпрыгнул, но был очень жесткий контакт, но дальше или угрожающий безопасности соперника. В данном эпизоде игрок Худжанда получает красную карточку за то, что он совершил непозволенное нарушение правил, которое угрожало игроку соперника. То есть здесь однозначно красная карточка. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Як нафар дар робита ҳастанд, мехоҳанд боз инҷо суоли матраҳ дошта бошанд. Имконияташ медиҳем. Алло. Бале, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ман як нафар мухлиси футбол аз деҳаи Урмистани ноҳияи Айнӣ. Саломат бошед, марҳабо. Ман саволи ман чунин буд, ки дар яке аз бозии даври гузашта, ки дастаи Истиқлол бар зидди дастаи Хатлон бозӣ кард, ҳамин ҳолатҳои баҳснок аз тарафи доваре, ки дар бозии байни Хуҷанду Истиқлол буд, Насрулло Кабиров, ҳамин ҳолат шуда буд. Ҳатто чанд расонаи хориҷи кишварам ба ин аҳамият доданд, ки масалан дар бозии Тоҷикистон, масалан Тоҷикистон лестери худро пайдо кард, аммо масалан бо нодонии довар, бо камваи довар он масалан натавонист, ки се холи хубро ба даст орад. Ҳамон доваре, ки масалан ба иштибоҳ роҳ дод, чаро боз дар бозии марказӣ дафт, ки таваҷҷӯҳи бисёр бисёр бинандагон масалан ҳам дар дохил, ҳам дар хориҷ ин бозиро тамошо карда истода буданд, боз ҳамон доварро ба ин бозӣ монда. Саломат бошед. Ин суол барои Рустам, аллакай фаҳмидед? Ташаккури зиёд барои саволи шумо. Ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Баъди бозии Истиқлолу ва Хатлон, хатогии Насрулло Кабиров дар кумитаи доварон аз ҳама тарафа дида шуд. Ҷазои худша довар гирифта буд. Лекин ман шумо дар як чӣ гуфтанӣ ҳастам. Соли гузашта Насрулло Кабиров дар рейтинги АФК ҳама баландтарин хол дошта аз доварони Федератсияи футболи Тоҷикистон. Ба фикри ман, шумо агар, ман намехоҳам ягон чи вай гуфтан, лекин мардак аз фаъолияти худша биромадааст. Ман намедонам, ман дар ҳамин бозии Истиқлолу Хуҷанду Истиқлол хатогиҳои вазмин аз тарафи кулли доварон мо наёфтем. Шумо бояд як чиза бифаҳмем, ки кумитаи доварон ҳар лаҳзаи бозиҳои гузаштагӣ, агар ки ягон шикоят бошад, ҳама вақт тамошо мекунад, ҳама вақт қарори худша мебарорад. Як бо гуфтанӣ дорам оиди ҳамин мавзӯъ. Ман ҳаминро бо тамоми масъулият, бо тамоми расман ба маълумоти муҳтарам мухлисот мерасонам, ки ягон омиле, ки ягон хатогие, ки аз тарафи довар, нозир ё ягон намояндаи даста, мураббии даста, роҳбари ягон даста, менеҷери ягон даста ё аз он ҷумла тамоми масъулине, ки дар ин бозиҳо вобастану ба масъули баргузории ҳамон бозианд, кадоми ягон хатогӣ ё камбудии онҳо Мадди назари мисол роҳбарияти федератсия ё ки ҳамун кумитаҳои дахлдор намемонад. Аз мадди назар дур намемонад. Дур намемонад. Ҳамаи лаҳзаҳо анализ карда мешавад, ба ҳамаи лаҳзаҳо баҳо дода мешавад. Он нафарое ки мисол ба ягон хатогӣ роҳ доданд, ҳатман аз рӯи ҳамун тартиби муайяншуда ҷазои худро мегиранд. Лекин як чизро, муҳтарам мухлисон, бояд дарк кунанд, ки на ҳама вақт мо бояд он процесси дохилии коргузории мисол федератсияи футбол ё ки коргузории ҳамун худи кумитаҳо, на ҳама вақт инро мо метавонем ба самъи мухлисон расонем. Ин бо талабот, нозукии худаша дорад. Аз он ҷумла ҳангоми таъиноти доварон ҳозир шурӯъ аз соли 2020 доваронро на балки роҳбари департаменти доварон таъин мекунад. Як комиссияи салоҳиятдор иборат аз шаш нафар мутахассиси варзидаи футбол аз ҳар самти фаъолияти федератсияи футболро дар бар мегиранд. Онҳо шишта чандин соат, бовар кунед, багӯям, муҳокима мекунанд, ки кадом довар ва нозир ва комиссар ба ин ё он бозӣ таъин карда шавад. Ягон амали номатлуб ё хатогӣ мадди назар намемонад. Инро бори дигар таъкид кардам, ман бо тамоми масъулият ба онҳо мерасонам. Албатта, ҳаёт, футбол бехатогӣ нест. Ҳамаи инро анализ карда мешавад, аз он ҷумла хатогии доваро, агар ҳамин чи ҷой дошта бошад, ё ки комиссар чӣ камбудӣ кард, ё ки нозири бозӣ, ё ки аз тарафи мураббиён, бозингарон, тамоми кумитаҳои марбути ба самти кори худ ин чизро ҳатман аз назар мегузаронанд. Ва аз он ҷумла, агар аҳамият дода бошед, қисми зиёди фаъолияти ҳамин кумитаҳо дар сомонаи федератсияи футбол ва лигаи футболи Тоҷикистон низ дарҷ мегардад. Ва бештар чӣ хеле ки ана мухлиси муҳтарам камтар эрод гирифтанд, барои чӣ бештари мисол маълумот, бештари он хабарҳое ки дар сомонаи федератсияи футболи Тоҷикистон нашр мегардад, ба забони русӣ аст? Фақат ба ягон мақсад аст. Албатта, вазифаи аввалин дараҷаи мо риояи қонуни давлат, аз он ҷумла риояи қонуни забони давлатии мо, забони тоҷикӣ аст. Лекин бо назардошти он ки шумораи зиёди мухлисон, нафарое ки футболи Тоҷикистонро ҳозир умуман назар дорану нигоҳ мекунанд, шумораи онҳо зиёд аст, фақат бо назардошти онҳо мо мисол ҳам дар сомона материалҳо бо забони русӣ низ нашр мегардад, барои ҷалби боз ҳам шумораи зиёди мухлисони бурунмарзӣ. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Мавзӯе ки мо баррасӣ кардем, албатта, инҷо ҳам чун дар мавриди Насрулло Кабиров ҳамҷон Рустам Абдуллоев ишора кардам, ки инҷо на нафари мутасаддии федератсия, на нафаре ки аз дигар минтақа аст, инҷо намояндаи Конфедератсияи футболи Осиё, намояндагони масъулу муваззафе ки аз тамоми кишварҳое ки аъзои конфедератсияанд, албатта, инҷо ҳам доварони худшон пешниҳод мешаванд ба дараҷаи касбияшон, ба ҳамон имтиёзҳои зарурияшон, ки албатта мавқеу нуфузи онҳо муайян мешавад. Ва Насрулло Кабиров дар ҳамон чеҳра ҳайати чеҳраҳои арзандаи доварони сатҳи Конфедератсияи футболи Осиё, албатта, ин дарҷ аст, ном аст, ин барои мо ифтихор аст. Аммо бояд мухлиси ҳамешаи футбол ҳам донад, ки қоида, қонун, низом, талабот ин ҳам дар раванди ҳамаи Ҳарчанде ки Насрулло Кабиров дар ин бозӣ ба хатогиҳое ки мана чӣ хеле ки ҳозир мана мутахассис баҳо дод, ман мисол наметавонам ба пуррагӣ ин лаҳзаҳои бозиро баҳо дода наметавонам, чунки бо бевосита Рустам Абдуллоев, мутахассис, бевосита ба ҳамин самт кор. Баъд аз хулосаи Рустам Абдуллоев бармеояд, ки ба хатогиҳои назаррас роҳ надодааст, лекин қисман эроди муҳтарам мухлис барои мо қабул аст, қобили қабул аст. Мо ҳамин чиз ҳам тӯли чанд рӯз шуд, ҳамин чизро аз назар анализам кардем, ки мумкин ки то андозае нодуруст буд таъин. Ҳарчанде ки бори дигар таъкид карданиам, ба хатогӣ роҳ надодааст. Мумкин ҳамон омиле ки мана муҳтарам мухлис таъкид карданд, ҳамин чизам бояд ба назар мегирифт. Ин албатта ҷое ки фаъолият аст, мумкин ягон камбудӣ шуда. Албатта, дар бозиҳои минбаъда, дар таъиноти минбаъда ин омилро низ ҳатман ба назар гирифта мешавад. Ташаккури зиёд. 221 90 13 880 0 0 07 03 шумораи вайбери банда. Метавонед, ки ба монанди дигар нафарон ҳам фаъолтар бошед, андешаҳои худро нависед ё суоле дошта бошед ба меҳмонони мо, албатта, боз ҳам дар робита бошед. 221 90 13. Чун баён кардем дар мавриде ки боз ҳам барои бартараф кардани ин мушкилот ҳамеша роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳам чораҳои зарурӣ меандешад. Даъвати Рустам Абдуллоев ҳам барои барномаи имрӯза бесабаб набуд, чун дар оғози суҳбат ҳам Алишер Дадаҷонович ишора карданд, ки маҳз ана ҳамин мавзӯъ мавриди баҳсу гуфтугӯи бештар қарор мегирад, чунин ҳам шуд. Ва боз ҳам паҳлӯҳои дигар ҳаст. Раванди кори имрӯзаи худи нозирон ва доварон тақозо мекунад, ки боз ҳам ҷиддият дар ҳар як бозӣ бошад. Инҷа як нафари дигар бо номи Шафқат ва боз ҳам Насурзода Муҳибулло ҳамчун баён кардан як суоли дигарро, ки оё имконияти, чун ин ба ин суол ҳам Рустам посух гуфтанд, имконияти ивази довар дар бозиҳои марказӣ нест, ки шумо такя ба Насрулло Кабиров мекунед. Каме дар бораи доварони сатҳашон бонуфуз ба мо маълумот медодед. Муҳибулло Насурзода ва ҳамчунин Шафқат аз шаҳри Душанбе суол карданд. Рустам? Ташаккури зиёд барои савол. Ҳар сол пеш аз оғози чемпионат департаменти доварон ба федератсия, ба роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон рӯйхати довароне, ки барои Лигаи Олӣ пешниҳод менамояд. Яъне ки ҳастанд талаботое, ки барои доварон, ки ба ҳайати дастаҳои Лигаи Олӣ доварӣ кардан, як чӣ гӯем, нуктои тесто ҳаст. Яъне ки якумш ки фитнес тест, тайёрии ҷисмонӣ. Баъд аз вай ҳастад тести қоидаҳои футбол, тести видеотесто, ки аз тарафи Конфедератсияи футболи Осиё ё ки аз тарафи ФИФА пешниҳод шудагӣ. Ин доварон бояд ҳамаша пурра биспоранд. Баъд аз он ино метавонанд дар мавсими нав дастаҳои Лигаи Олӣ доварӣ кунанд. Яъне ки ин сол ду доваре, ки мо интизор будем, тестои фитнес спорида натонистанд. Баъд аз якчанд лаҳза мо ино бо як имконияти дигар дода будем, ино дуюм маротиба споридагӣ набуданд. Аз он лиҳоз шумораи доварон, ки дар майдон доварӣ карда метавонад, кам шудааст. Боз як чизи дигар шудагӣ буд, ки як аз беҳтарин довари Тоҷикистон Гулмуроди Садулло дар раванди машқҳо як осеби вазмин гирифта шуд. Аз он лиҳоз ӯам аз рӯйхат муваққатан баромадагӣ ҳаст. Дӯстони азиз, воқеан ҳам як лаҳзаҳои ҷолиб, як фурсатҳое, ки боз инҷо ҳам мухлисон, тамошобинони барномаи мо ҳам пайваст мешаванд, хуб аст. Инҷо ҳам бештар ба мо менависанд. 985 81 18 13 як суол матраҳ кардааст. Салому алайкум, таҳиягарони барномаи иртибот. Ман ба Алишер Урунов суол дорам. Хоҳиш дорам, ки лигаи якум, дастаҳои лигаи якумро дастгирӣ бештар кунанд. Дастаҳо баробаранд, аммо дар Лигаи Олӣ таваҷҷӯҳи мухлисон нисбат ба Лигаи Олӣ дар Лигаи якум зиёдтар аст. Аммо дар барномаи 90 дақиқа ин ҷой дода намешавад. Ин албатта ба салоҳияти кори эҷодии мо вобастагӣ дорад. Аммо дар маҷмӯъ ишора кардан, таваҷҷӯҳ ба Лигаи Олӣ ҳам бештар аст, такя ба Лигаи якум ҳам аз ин андаке зиёдтар бошад. Ишора кардан, бародари азиз. Бошад ки қабул аст, қабул. Ташаккур барои пешниҳод, барои савол. Оиди дастгирии дастаи Лигаи якум аллакай ҳамкормон Сайвали Шоқурбонов маълумоти бештар ва пурра доданд, чӣ дастгириҳо ҳаст. Бо ногуфта намонад, ки аз нимаи дуюми мавсими имсола низ бо чанд бо як самти дига кати ба дастаи Лига якум низ бо таваҷҷӯҳ бештар мешавад ва аз он ҷумла ман боварӣ комил дорам, ки дар як ҷойгӣ бо телевизиони варзиш ва телевизиони футбол бо чандин бозиҳое, ки диққат ҷалбкунанда ҳаст, аз тарафи телевизион ба сами мухлисони муҳтарам расонида мешавад. Ташаккури зиёд. Албатта, чун гуфтем, ки барномаи Фатҳ ҳар ҳафта рӯзҳои чоршанбе аз ҷараёни рақобатҳои пурраи дастаҳои Лигаи Олӣ инҷо ҳам таҳия мегардад. Ба маълумоти бародари азиз, ки шумораи охири телефонаш 1813 аст, мерасонем ва ҳамчунин роҳбарияти муассисаи давлатии телевизиони варзиш дар ҳамоҳангӣ ва ҳамкории зич бо Федератсияи футболи Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ дар шабакаи футбол ва чӣ дар шабакаи варзиш бозиҳоро имсол аксари бозиҳо ба истиснои танҳо як бозие, ки инҷо андаке аз рӯи ҳамон нақшабандии кори мо имконияти техникӣ андаке маҳдудтар аст, дигар ҳамаи бозиҳо мустақиман инъикос мегарданд, ҳам аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Душанбе, Истарафшану шаҳри Хуҷанд, ки ман фикр мекунам, ин дар саҳифаи васоити ахбори оммаи Тоҷикистон навгонии ҷадид аст ва ин боиси дастгирӣ ҳам ҳаст. Ин ҳама ба хотири ана ҳамон рӯҳияи қавии футболбозон, ба хотири таблиғи тарзи ҳаёти солим ва ҳамчунин оммавӣ кардани футбол. Ба Сайфалӣ Шоҳқурбонов дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам аллакай бештар менависанд. Гӯш мекунем. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Ҳамкорони мо ба мо кӯмак кардан. Як нафаре, ки дар муваззаф аст ба ҳамон шабакаҳои иҷтимоӣ, ба Сайфалӣ Шоҳқурбонов суол доданд. Дастаҳои Истарафшану Регартадас ба мушкилии зиёди молиявӣ дучоранд. Дар ин бора чӣ гуна метавонад Федератсияи футбол таваҷҷӯҳ дошта бошад? Ташаккури зиёд. Федератсияи футболи Тоҷикистон, Лигаи футболи Тоҷикистон, гарчанде ки масъули ташкил ва баргузории мусобиқаҳоро бар зимма дошта бошад, новобаста аз вазифаи аввалин дараҷа дар самти кӯмаку дастгириҳо ва мусоидат корҳои зиёдеро низ ҳам анҷом медиҳад. Вобаста ба расонидани кӯмаки чӣ молиявӣ ва моддӣ, Федератсияи футболи Тоҷикистон бо дастгирии бевоситаи муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон, чунон ки дар боло ҳам зикр кардам, имсол сар карда аз ҳамун муоинаи тиббӣ, ки маблағи зиёде ҳам сарф мегардад, харҷ мегардад, сар карда аз муоинаи тиббӣ, аз машқу тамрини дастаҷамъона, ки бо дастгирии бевоситаи муҳтарам роҳбарият дар осоишгоҳи Баҳористон ва Маркази таълимии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Гулистон муддати 10 рӯз дар пеши мавсим, оғози мавсим, муддати 10 рӯз машқу тамрин ва омӯзишҳои якҷоя бо мураббиён баргузор гардид, ки дар ин муддат дастаҳо мисол омодагии бештар ба мавсими навро пайдо карданд. Дар баробари гуфтем, ки муоинаи тиббӣ, машқу тамринҳо, сару либоси варзишӣ, пардохти ҳаққи хизмати доварону нозирон, ин ҳама кӯмакҳои зиёди чӣ молиявӣ ва моддӣ барои дастаҳои лигаи олӣ ва дар баробари ин ба дастаҳои лигаи якум ҳам низ расонида шуд. Федератсияи футболи Тоҷикистон ба клуби футболи Регар Тадаси шаҳри Турсунзода дар доираи лоиҳаҳо автомашина, таъмини нақлиёт, ки барои бурд, рафту омади бозингарон ба машқу тамрин, ба бозиҳои сафарӣ пешниҳод намудааст, ки фикр мекунам, ин яке аз кӯмаку дастгириҳои зиёд ба шумор меравад. Ташаккури зиёд. Масъули сомонаҳои иҷтимоии мо инҷо ҳам боз баён кардан тақвияти ҳамон суолро, ки Шелдори Акбар, ин легионери эронӣ, бисёр эътироз кардааст дар мавриди напардохтани ҳаққи маоши ин нафар баъд аз 3 моҳе, ки чун гуфтам, ки метавонад, ки ба ниҳодҳои болоӣ муроҷиат кунад. Аммо баъзе аз он суолҳо, баъзе аз он мавзӯъҳое, ки инҷо ҳам матраҳ мегарданд, инҷо ба салоҳияти кори мо нест, ман фикр мекунам, кори худи федератсия ҳам нест. Марҳамат. Ин ба салоҳияти на Федератсияи футболи Тоҷикистон, на ба Лигаи футболи Тоҷикистон, чунки бозингар шартнома ба имзо расонидааст бо клуб ва клуб муваззаф аст, ки он бандҳои шартномаи ба имзо расидаро иҷро намояд. То имрӯз гӯем, ки агар натиҷагирӣ аз 6 моҳи фаъолияти Лигаи футболи Тоҷикистонро варақ гардонем, ягон даста ё ин ки ягон бозингари дастаҳо ба Лигаи футболи Тоҷикистон роҷеъ ба нагирифтани маош расман муроҷиат накардаанд. Ва дар сурати расман муроҷиат кардан, Лигаи футболи Тоҷикистон дар салоҳияти он салоҳиятҳои ба зимма доштааш ва мувофиқи низомнома амал мекунад ва мавриди баррасӣ қарор медиҳад. Ташаккури зиёд. Марҳабо. Истифода бурда гуфтаниам, ки марҳамат ба Акбар Шердорӣ, метавонанд кадом рӯзе ки ба вай кас мувофиқ бошад, ба Федератсияи футбол ҳозир шаванд. Бо мана бо мо хоҳиш мекунем, ки ҳуқуқшиноси Федератсияи футбол Сабур Саидов бо он кас ҳамсӯҳбат шуда, арзу шикояти он касро қабул мекунанд. Ин дар доираи талаботҳое ки аз рӯи низомнома муайян гардидааст. Ҳарчанде ки албатта инро ман борҳо қайд кардам, бори дигар ба самъи муҳтарам мухлисо расониданиам, ки вазифа ва ҳадафи асосии фаъолияти Федератсияи футбол ташкил ва баргузории мусобиқа аст. Ташкил ва баргузории мусобиқа не ки новобаста аз ин, бо кӯшиш ва ғайрати муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футбол ҳамасола ва аз он ҷумла имсол низ ба дастҳо кӯмаки зиёд расонида мешавад. Лекин бо назардошти он тамоми проблемаҳои молиявии дастаҳоро мутаассифона фақат Федератсияи футбол ҳал карда наметавонад. Ин албатта дар навбати аввал аз он сарпарастҳо, аз он ширкатҳое ки маблағгузорӣ мекунанд. Инҷа гап дар бораи дастаи Регар Тадаз мерад, ин ширкати алюминии Тоҷикистон Талко мебошад, аз онҳо дар навбати аввал вобастагӣ дорад. Албатта мо аз тарафи худ муроҷиат мекунем, номаҳо омода мекунем, он аризае ки аз ҷониби футболбозо ба самъи Федератсияи футбол мерасад, баррасӣ карда, ба онҳо ҳатман расман ҷавоб мегардонем. Лекин дар маҷмӯъ ҳамаи проблемаи онҳоро, проблемаи молиявии онҳоро имконияти мо ҳал карданро надорем. Бо як чизро бояд ба назар гирифт, ки ин буҳрони иқтисодӣ вобаста ба вазъияти имрӯза мутаассифона тамоми ҷаҳонро дар бар гирифтааст. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Боз ҳам дар мавриди кори имрӯзаи доварон андаке пурсон шудам. Мебинем, ки нозирони бо таҷриба ҳам зиёданд, доварон ҳам корашон рушд мекунад. Як нафар дар робита ҳастам. Алло, алло. Салому алейкум. Ва алайкум ассалом. Раҳматулло Каримзода ҳастам, мухлиси футболи тоҷик. Саломат бошед. Дар масъалаи ҳамин проблемаи асосие ки имрӯз дар Лигаи олии мамлакат аст, дар бозиҳо, аксарияти бозиҳо тамоман мухлис нест. Яъне дастаҳое ки мухлис доштанд, имрӯз қариб ки аз Лигаи олӣ рафтанд, истаравшанд. Масалан, дастаи Кӯлоб вақте ки бозӣ мешид, мегуфтӣ ки ягон чем Осиё ба дараҷаи мухлисо бисёр меомад. Имрӯз қариб ки дар майдони Лигаи олӣ бозиҳо мухлис нест. Оё Федератсияи футбол, ба фикри ман, зарурати ба миён омадааст, ки ҳамин ду дастаи сермухлистарини Тоҷикистона, ки бисёр мардумро пур мекунад, ба Лигаи олӣ барорад, кӯмак кунад ҳарчи бештар, зеро футбол бемухлис аҳамият надорад, ба фикри ман? Саломат бошед, ташаккури зиёд. Набудани мухлис албатта проблемаи асосӣ, агар бигӯем, боз ҳам мавзӯи доғи рӯз буд. Акнун Манзарат мехоҳам, шумораи мухлисон ё кам шудааст? Дар маҷмӯъ набудани мухлисон. Дар маҷмӯъ набудани мухлисон дар бозиҳои чемпионати Тоҷикистон дар даврҳои гузашта ман дар маҷмӯъ дар назар дорам ё ин ки ҳамин рӯза проблема? Дар маҷмӯъ дар назар дорам. Дар маҷмӯъ дастаи Равшани Кӯлоб дар лига якум баромад карда истодааст ва чунин ки мо хабардор шудем ва умуман ҳангоми вохӯриам дарк кардем ва ин чизро мо медонем, вазифадор карда шуданд, ки имсол бо ба Лигаи олӣ роҳхат пайдо кунанд ва тамоми кӯшишу ғайратро харҷ дода истоданд. Дастаи Истаравшан миёни дастаҳои Лигаи олӣ баромад мекунад ва баъд аз он ки вазъият боз ҳам, чуноне ки ман қайд кардам, боз ҳам хубтар мешавад, вазъият ба пуррагӣ ба эътидол медарояд ва баъд аз он ки ситоди ҷумҳуриявӣ алайҳи мубориза ба коронавирус Қарори махсус қабул мекунад, ки оиди баргузории чорабиниҳои оммавӣ бо иштироки мухлисон, албатта, аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон қарори дахлдор қабул карда мешавад ва мо имкон пайдо мекунем, ки мухлисон бо ба варзишгоҳ баргарданд. Ва худи мо, масъулини соҳа, ҳамаи он нафарое, ки ба футбол алоқамандӣ доранд, бесаброна ин рӯзро интизорем ва бовари комил дорем, ки рӯзҳои наздик, ҳафтаҳои наздик ба ин ба мо муяссар мегардад ва мухлисони азиз бо ба варзишгоҳ бармегарданд ва мо пазмони онҳо ҳам ҳастем ва бовари комил дорем, ки шумораи онҳо футболро ёд кардан, шумораи онҳо зиёдтар мешавад ва ин боиси ифтихори мо мебошад. Сипос. Як нафар ҳам мехоҳанд боз дар робита бошанд дар лаҳзаҳои охирини барнома. Алло, бале. Бале, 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 мо шуморо мешунавем, бародари азиз. Алло. Алло, ташаккури зиёд. Боз вақти хеле кам боқӣ мондааст. Як мавзӯи хеле рӯзмарра имрӯз ҳам фаъолияти як нафари дигар дар робита ҳастанд. Алло. Алло. Бале, алло. Алло. Мутаассифона, ҳам боз робита барқарор нашуд. Як нафар нависанд, ки салом алайкум, меҳмонон, ба Саидвалӣ Шоҳқурбонов суол дорам. Ба дастаҳои лигаи якум нақлиёт дода намешавад солҳои наздик? Нуқта, табассум кардааст, табассум навистааст. Ташаккури зиёд барои таваҷҷӯҳ ба дастаҳои лигаи якум. Ба мухлиси азиз гуфтанӣ ҳастем, ки сол то сол кӯмаку дастгириҳо чи аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Лигаи футболи Тоҷикистон зиёд ба чашм мерасад ва мо ҳамарӯза кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки дар доираи лоиҳаҳо ва татбиқи онҳо коре тавониста бошем, ки як кӯмаке расонида бошем ба дастаҳои чи лигаи олӣ ва якум. Имсол низ таваҷҷӯҳ ба дастаҳои лигаи якум низ чун солҳои қаблӣ боз зиёдтар гардид. Такрор ҳам шавад, боз қайд карданӣ ҳастам, ба мухлиси азиз ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки аз муоинаи пурраи тиббӣ сар карда ба сару либоси варзишӣ ва ҳамзамон пардохти ҳаққи хизмати доварону нозирон ва ҳатто ҳамун харҷи рӯзмарраи ҳайати хизматрасонро Федератсияи футболи Тоҷикистон ба зимма гирифтааст, ки фикр мекунам, ки дар марҳилаи имрӯза ин як кӯмаки зиёд ба дастаҳои лигаи якум ба шумор меравад ва солҳои оянда низ мо кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки таваҷҷӯҳи бештар дар беҳтар намудани шароити инфрасохтории дастаҳо, ба таваҷҷӯҳ ба варзишгоҳҳо, то андозе то фароҳам будани шароитҳои мавҷуда тавониста бошем, ки шароитҳои инфрасохтории дастаҳои лигаи якумро то андозе ё то қадри имкон беҳтар намоем. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Бисёр ҳам инҷо СМС, паёмакҳо бештар шуданд, аммо вақт кӯтоҳӣ мекунад. Ман ташаккур мегӯям барои эҳтироме, ки кардед, даъвати моро пазируфтед. Рустам Абдуллоев, нафаре ки мутахассис дар ин ҷодаи худ, омода буданд, ки ҳамаҷониба ба суолҳо посух гӯянд. Алишер Уруновро хайр мақдам мегӯем, директори генералии Лигаи футболи Тоҷикистон. Саидвали Шоҳқурбоновро низ. Бисёр ҳам марҳабо. Бисёр вақт кӯтоҳ аст, як дақиқа. Агар иҷозат бошад, ман муроҷиат карда ба муҳтарам мухлисҳо гуфтаниам, ки чӣ суоле пайдо мешавад, чӣ эроде, чӣ хоҳише дошта бошанд, марҳамат, муроҷиат кунанд. Телефони мобилии ман 907 70 65 03, 907 70 65 03. Ман омодаам, ки дар офиси Федератсияи футбол, дар ягон ҷое, ки ба онҳо мувофиқ вохӯрда, ба ӯ саволҳои онҳо чӣ посухе бошад, гардондан. Аз он ҷумла ба мухлисони муҳтарами дастаи Хуҷанд ё дастаи Истаравшан ё дастаи Истиқлол, Равшани Кӯлоб, кадом мухлисе бошад, ман омодаам, метавонанд тариқи Вайбер ё Ватсап муроҷиат кунанд. Мо ба саволи дақиқ, мақсаднок, боз ҳам инҷо ҳам тамоми ҷанба ва паҳлӯҳои асосиро бинанд, баррасӣ кунанд ва баъдан мухлис эроди худро пешниҳод кунад. Ман ташаккур мегӯям барои суҳбати самимӣ. Ва роҳбарияти муассисаи давлатии телевизиони варзиш ҳам тасмим доранд, ки як барномаи ҷадид ҳам набуд. Мо дар ибтидои фаъолияти худ ба ин кор як барномаи доварӣ доштем ва бисёр ҳаводорон ва мухлисон инҷо ҳам навиштаанд, ки ҳамин барномаро барқарор кунед ва бо иштироки мутахассисони варзидаи Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳамаи ҳамун фурсату лаҳзаҳоро мустақиман инъикос кунед ва бо мо дар робита бошед. Барои ташрифатон бори дигар сипосгузорем ва бинандагони азиз, албатта мо дархост ва пешниҳоди шуморо ҳатман ба инобат мегирем ва ҳафтаи оянда дар пайи таҳияи ҳамин барнома хоҳем буд. Боқӣ барои таваҷҷӯҳатон ташаккур мегӯем ва барномаҳои дигари телевизиони варзиш идома доранд.